ассалому алайкум дӯстон азиз. мошинчаи беҳтарин ва тамоми санъаташ Kia Ceed 2010 460,000 мега, хато накунам мега 470,000 мега. Бо чақчақ мешавад бародаро. қарор дорад дар метро Шолковский, яъне ки микрорайон Первомай. бачаҳо мошин аввал илтимос бихареш, пеш ай харидаш дилсараш бибинеш, усто биёре, бисанҷе, баъд бигире. ина ҷаке мебини бародаро, дар шидо шикастан, курчок ҳавӣ кардан. атак мошинчаи тенҷаи ҳозир дар ин салонша нишон метиҳем. ба круг ҳамаша нишон метиҳем бародаро. ниқан бародаро дар Первомай қарор доранд. рақамҳо дар рӯи экран. соҳибош қатъи гап зане, илтимос усто баре. бачак дастрошна сумш дар кора мехоҳад ки мошинчаша фурӯша проблема хич ҳал кунад. ба ҳамин хотир кадме ки мошин доре, мошин мефурӯше бародаро пешакӣ ҳаракат кунед дӯстони азиз ки чикор кунед, бисанҷе баъд бигире ё ки бисанҷе баъд бифурӯше. ина багажша мекушонед бародаро. ин багажош калона кадме мақсад бо магазин дорад точка почка. барои ин бачаҳо бо хубтару тенҷтар кушода салонаш метавонед салонаш хати мақсад тамоми бортона бибаред. ҳозир мегзарем тарафи дирнаш иншоалло бародаро. бо дирнаша бинед бачаҳое ки мақсад амтари мошино доред, то мефаҳме ки ин чӣ хел мошини сахта, яъне хазаифсини сахт беҳад хуб. ба ҳамин хотир бародаро чӣ кор мекунем, мошинчаро харидорӣ мекунем. ҳозир ин ососа дирни пеша нишон метиҳем. бо тарафи пеш яъне ки капоту мапотша ҳамаша вуҷуд мекунем. мебинеш, бибинед чӣ хел мошинча. инеҷа рақамҳо дар рӯи экран барои як кас ба кас агар ягон ҷо мондан дар кор бошад инҷа мемонем. ина рақамош 0147 хати хуб бо гиҷоша нишон метиҳем. дирнша ин озибон нишон метиҳем бародаро. ина салонша бародари азиз. ина салонаш мешинем бародаро. хушрӯяк нишон метиҳем. ина дирни салонаш. бо ина тараф мерем майда майда капоча ҳозир нишон метиҳем. капоча мебардорем мебинем бародаро. бибинем мошинча тоза ҳай. баъзе сархел сфеда мега хариди баъд одами харинда чӣ кор мекуна мошина ҳозир моторам нишон метиҳем. моторшам тоза бародаро. ина дирни моторша бибинӣ масла пасла намехӯра. мотор дуд намекуна. я мешӯйда ак мо нашӯдем тозаш кунем ба шуморо фурӯшемаш ки хокчанга аҳамият натиҳ. хуб бо гиҷоша нишон тобидем. хайни мотор ҳозир аз амалия. хуб дӯстон ин мотора нишон додем. ремонтош нав задагиян. бо чӣ бигӯм хулоса ҳама тарафа нишон додам. ина капота нишон додем. капота мепӯшем бо айдами дирнаш мешем. дирна нишон метиҳем. мошинча барои шумо илтимос видеоро паҳн кунед. раҳмат барои диққататон.